Олимон ва толибилмон минбаъд имкон доранд ки аз навигариҳои илму техника ва табиат тавассути Муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ошноӣ пайдо кунанд. Ҳамчунин ин телевизиони навтаъсис ба онҳо имкон медиҳад ки ихтирооту навгониҳо ва тадқиқотҳои худро тавассути ҳамин минбар ба тамошобинони худ бирасонанд. имрӯз бо иштироки муовини сарвазири Тоҷикистон Матлубахон Сатторӣ, раиси кумитаи телевизион ва радио Саид Нуриддин Саид ва олимону навофарон дар фазои иттилоотии кишвар телевизиони дигар Муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ба пахши барномаҳои худ шурӯъ кард. Муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат бо навтарин таҷҳизот ва технология таъмин карда шуда дар худи ҳозир ба ғайр аз идораҳои коргузорӣ ду раёсати барномаҳои иттилоотӣ ва таҳлилӣ, раёсати истеҳсоли филмҳои телевизионӣ ва се шуъбаи танзим ва дизайн, шуъбаи тарҷума ва дубляж, шуъбаи наворбардорони синемо ва телевизион дорад. ба ғайр аз ин як студияи сабти барномаҳо ва пахши барномаҳо мавҷуд буда дар оянда он такмил дода мешавад. бояд гуфт ки дар муассисаи мазкур барои қариб 100 нафар ҷой ва шароити корӣ фароҳам оварда шудааст. шабакаи навтаъсис нақша дорад ки дар минтақаҳои кишвар низ мухбирони худро дошта бошад. меҳмонон баъд аз боздид аз намоиши дастовардҳои илмӣ лентаи рамзии Муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиатро бурида бо шароитҳои кории кормандони телевизиони илм ва табиат ошно шуданд. ҳамин тавр бо пахши тугма ба кори Муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат оғоз бахшиданд. муовини сарвазири Тоҷикистон Матлубахон Сатторӣ баъд аз ошноӣ бо шароитҳои корӣ дар баромади худ қайд намуд ки дар солҳои аввали соҳиби истиқлолии кишвар танҳо як шабакаи телевизионӣ фаъолият дошт ки наметавонист фазои иттилоотии мамлакатро мукаммал намуда дар муқобили ҷангҳои иттилоотӣ истодагарӣ намояд. аз ин рӯ бо дастгирии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як қатор шабакаҳои нав таъсис ёфтанд. яке аз вазифаҳои асосии телевизиони навтаъсис ки тарғибу ташвиқи дастовардҳои илмии олимони дохил ва хориҷи мамлакат мебошад, пешниҳод мешавад ки масъалаи таҳия ва пахши барномаҳо дар заминаи татбиқи дастовардҳои илмӣ дар истеҳсолот ва ҷорӣ кардани таҷрибаҳои инноватсионӣ дар корхонаву ширкатҳои саноативу истеҳсолӣ ки муҳаррики асосии рушди илм ба шумор мераванд, дар меҳвари барномаҳои шабакаи мазкур қарор дода шавад. ҳамчунин ба мақсад мувофиқ аст ки дар бораи тадқиқоти илмии олимони ихтироокор, магистру аспирант ва докторантҳо барномаҳои таҳлилии илмӣ омода карда шавад. бино ба иттилои директори телевизиони илм ва табиат Зиннатулло Исмоилзода, яке аз аввалин барномае ки дар ин телевизион манзур гашт ин симпозиуми телевизионӣ мебошад ки он вобаста ба бурду бохти илми тоҷик доир гашта буд. ба боварии Зиннатулло Исмоилзода, телевизиони илм ва табиат барои инъикос ва тарғибу ташвиқи дастовардҳои илм ва олимони тоҷик хизмат хоҳад кард. телевизиони бештар таҳлилӣ мебошад, чунки илм як соҳаи фарох аст ва он таҳлилро талаб мекунад, он таҷрибагузарониро талаб мекунад, он пешниҳоди озмоишҳоро талаб мекунад. аз ин хотир ҷанбаи асосии барномаҳои телевизиони навтаъсис ин барномаҳои таҳлилӣ мебошад. вале дар баробари ин мо албатта роҷеъ ба ихтирооти олимони мо чи дар дохил ва чи дар хориҷи кишвар, роҷеъ ба дастовардҳое ки олимони дунё доранд, роҷеъ ба навигариҳо низ баъзе барномаҳои иттилоотиро низ ҳатман барои мардум пешниҳод мекунем. бояд гуфт ки моҳи марти соли 2020 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ бо олимони мамлакат ба роҳбарияти кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон супориш дода буданд ки шабакаи нави телевизионии илм ва табиатро таъсис диҳад ва дар ин шабака таълими фанҳои дақиқ, техникӣ ва технологиро ба роҳ монда бо ин мақсад олимону донишмандонро ҷалб намояд. ҳамчунин ихтирооту навовариҳои олами техника дар арсаи ҷаҳониро муаррифӣ намояд. Неъмат Салимзода барои Радиои Тоҷикистон.